Дуруд, дӯстони азиз. Дар доираи пешниҳоди нашр, баръакси дигарон, такя ба таҷрибаву кори собиқадорон кард. Тими охирини Хендерсони як фурӯшкории дигаре, ки тими шоҳона 2-се рӯзи ахир анҷом дод, ин равон кардани дарвозабони ҷавон аз заминҳои дигари футболи Испания бошад. Суханро метавон атрофи савдокориҳои бошгоҳи футболи Вильяреал дароз кард. Субмаринаи зард бо такя ба таҷрибаи пулодини маҷористонӣ аз РБ Лейпсиг дарвозабони 36сола бо номи Петер Гулачиро шомили даста намуд. Дарвозабони таҷрибадор бар эвази 2 миллион евро ба Эстадио Серамика омад ва албатта ки муҳлати шартнома мисли ҷонибҳо миёни ҷонибҳо ҳам 2 солро дар бар мегирад. Дарвозабони маҷор бошед.